натижной потолоки замонави аз ширкати патолоки ту пешкаши шумо менамоем дӯстон. Патолокҳои матовӣ, глянцевӣ бо нақшу нигори точики, аврупоӣ, расмҳои 3D ва дигар намудҳо омода мекунем. Бародарон, нархи натижной потолок аз 70 сомонӣ сар мешавад. Ҳамаи маҳсулотҳои мо аз Русия меоянд. Барои ҳамин 10 сол кафолат медиҳем. Мо цехи худро дорем, полотноро худамон тайёр мекунем ва аз ҳамин сабаб нархҳои мо хело ҳам арзон аст. Дизайнерҳои мо таъмири хонаи шуморо байнобат гирифта патолокҳои махсус пешниҳоди шумо мекунад. Омадан, чен кардан ва консултатсия барои дизайн тамоман ройгон аст. барои маълумоти бештар ба мо муроҷиат кунед. Die.